Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба достони рафтани Рустам ба кӯҳи Испанд. Чу бишнид Рустам баророст кор, бар он сон ки буд дар хури корзор. Ба бори намак дар ниҳон кард гурз, барафрохта паҳлавон ёлу бурз. Зи хешон тане чанд бо худ бибурд, касоне ки буданд ҳушёру гурд. Ба бори шутур дар салеҳи гавон, ниҳон кард он номавар паҳлавон. Лаб аз чораи хеш дар ханд ханд, чунин тозиён то ба кӯҳи Сипанд. Расиду зи кӯҳ дидбонаш бидид, ба наздики солори меҳтар давид. Чунин гуфт комад яке корвон, ба пеш андарунанд басе сорвон. Гумонам ки бошад намак борашон, агар пурсадам меҳтар аз корашон. Фиристоду меҳтар якеро дамон, ба наздикии меҳтари корвон. Бадӯ гуфт: бингар ки то чист бор, биёву маро огаҳӣ деҳ зи кор. Фуруд омад аз дис фиристода мард, бари Рустам омад ба кирдори гард. Бадӯ гуфт: ки меҳтари корвон, маро огаҳӣ деҳ зи бори ниҳон. Бадон то ба наздики меҳтар шавем, бигӯему гуфтори ӯ бишнавем. Ба посух чунин гуфт Рустам бадӯй: ки рав назди он меҳтари номҷӯй. Ҳамин гӯяш аз гуфтаҳо як ба як, ки дар борамон ҳаст яксар намак. Фиристода баргашту омад фароз, ба наздики он меҳтари сарфароз. Яке корвон аст, гуфто, тамом намак бор доранд, эй некном. Чу бишниду меҳтар баромад зи ҷой, лабаш гашт хандону шодифизой. Бифармуд то дар кушоданд боз, бадон то шавад корвон бар фароз. Чу огоҳ шуд Рустами ҷангҷӯй, зи пастӣ ба боло ниҳоданд рӯй. Чу омад ба наздики дарвоза танг, пазира шудандаш ҳама бедиранг. Чу Рустам ба наздики меҳтар расид, замин бӯс кард, офарин густарид. Зи бори намак бурд пешаш басе, ҳаме офарин хонд бар ҳар касе. Бадӯ гуфт меҳтар ки ҷовид бош, чу тобанда моҳу чу хуршед бош. Пазируфтаму низ дорам сипос, аё некдил, пури яздоншинос. Даромад ба бозор марди ҷавон, биёвард бо хештан корвон. Зи ҳар сӯ бар ӯ гирд шуд анҷуман, чӣ аз хурду кӯдак, чӣ аз марду зан. Яке доду ҷома, яке зарру сим, хариданду бурданду бетарсу бим. Чу шаб тира шуд, Рустами тезчанг баророст бо номдорон ба ҷанг. Сӯи меҳтари бора овард рӯй, паси ӯ далерони пархошҷӯй. Чогоҳ шуд кӯтволи ҳисор, баровехт бо Рустами номдор. Таҳамтан яке гурз зад бар сараш, ба зери замин шуд, ту гуфтӣ бараш. Ҳама мардуми диж хабар ёфтанд, сӯи разми бадхоҳ биштофтанд. Шаби тираву теғ рахшон шуда, замин ҳамчу лаъли Бадахшон шуда. Зи бас дору гиру зи бас мавҷи хун, ту гуфтӣ шафақ зи осмон шуд нагун. Таҳамтан ба теғу ба гурзу каманд, сарони далерон саросар биканд. Чу хуршед аз парда боло гирифт, ҷаҳон аз сурӣ то Сурайё гирифт. Ба диж дар яке тан набуд зон гурӯҳ, чӣ кушта, чӣ аз захм гашта сутӯҳ. Далерон ба ҳар гӯша биштофтанд, бикуштанд мар ҳар киро ёфтанд. Таҳамтан яке хона аз хорасанг бароварда дид андар он ҷои танг. Яке дарзи оҳан бар ӯ сохта, муҳандис бар он гуна пардохта. Пас он гаҳ сӯи хона бигзорд пой, бизад гурзу бифканд дарро зи ҷой. Яке гунбаде дид афрошта, ба динор сар то сар анбошта. Фурӯ монд Рустам, чу зон гуна дид, зи роҳи шигифтӣ лаб андар газид. Чунин гуфт бо номувар саркашон, каз ин гуна ҳаргиз кӣ дорад нишон? Ҳамоно ба кон андарун зар намонд, ба дарё дарун низ гавҳар намонд. Кедун ҳамеша зар овардаанд, бадин ҷойгаҳ дар бигустурдаанд.